ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи ахбору аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода. 13 апрел дар қасри Миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, директори идорӣ оид ба фаъолияти амалиётии Бонки ҷаҳонӣ хонум Анна Бьерде ва ноиби президенти ҳамин бонк хонум Антонелла Бассаниро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистон бо Бонки ҷаҳонӣ баррасӣ шуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сатҳи имрӯзаи ҳамкорӣ бо Бонки ҷаҳониро баланд арзёбӣ намуда, аҳамияти басо хосаи идомаи самараноки шарикӣ бо онро бо назардошти шароити имрӯзаи афзоиши таъсири манфии омилҳои беруна ба иқтисодиёти Тоҷикистон таъкид карданд. Дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо масоили мубрами вобаста ба тавсеаи истеҳсолу содироти энергияи тоза аз манбаъҳои барқароршаванда дар Тоҷикистон ва дар ин замина рушди иқтисоди сабзро муҳокима намуданд. Дар ин зимн ҷонибдории Бонки ҷаҳонӣ аз дастгирии ташаббусҳои Тоҷикистон дар доираи рӯзномаи глобалии тағйирёбии иқлим таъкид гардид. Дар рафти суҳбат масъалаҳои вобаста ба дигар ҷанбаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон, устуворнокии иқтисодиёти он ба хавфу хатарҳои муосир, ҳамчунин ҷалби маблағҳои грантӣ ба имтиёзнокии шарикии рушд барои татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки кишвар муҳокима гардид. изҳори бовар карда шуд, ки Бонки ҷаҳонӣ ҳамчун шарики боэътимод саҳмгузории худро дар амалӣ намудани нақшаҳои минбаъдаи ҳукумати Тоҷикистон дар самти таъмини рушди устувор идома хоҳад дод. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, директори идорӣ оид ба фаъолияти амалиётии Бонки ҷаҳонӣ Анна Бьерде андешаҳояшро ба намояндагони васоити ахбори омма чунин баён доштанд. Салом алейкум, рӯз ба хайр ба ҳамаи шумо. Номи ман Анна Бьерде мебошад. Ман ноиби президенти Бонки ҷаҳонӣ дар оиди масъалаҳои амалиётӣ мебошам. Имрӯз субҳ мо бо ҷаноби оли президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як суҳбату муҳокимаи пурмуҳтаво ва конструктивӣ гузаронидем ва мавзӯи асосии муҳокима вохӯри имрӯз ин баррасии натиҷаҳо, натиҷагирӣ аз ҳамкориҳои пурмаҳсули байни Бонки ҷаҳонӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки дар тӯли солҳои зиёд амалӣ карда шуда такмил ёфта. Сандуқи лоиҳаҳои Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 3 миллиард доллари амрикоро дар бар гирифтааст, ки дар он лоиҳаҳо дар самти рушди иқтисодӣ, инфраструктурӣ ва дигар самтҳои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мешавад. Ва ин соҳаҳоро дар бар мегирад аз қабили инфраструктур, рушди деҳа, лоиҳаҳои беҳтар кардани таъминоти об, санитария ва беҳдод. Ҳамчунин дастгириҳоро дар самти татбиқи ислоҳотҳое, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешаванд, низ мо дастгирӣ пешниҳод кардем ва яке аз масъалаҳое, ки дастгирӣ шуданд, ин ислоҳотҳо барои ба бештару баландтар кардани нақши бахши хусусӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар ин ҷода бахши хусусӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарин барои таъсиси ҷойҳои кори нав ба ҳисоб меравад мебошад. ва ин ташриф барои ман низ як ташрифи нодир буд, барои он ки дирӯз ман имконият доштам ба нерӯгоҳи барқи обии Роғун ташриф орам. Бинобар он ки Бонки ҷаҳонӣ яке аз 9 шарикони рушди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, ки ба охир расонидани сохтмони лоиҳаи нерӯгоҳи Роғун низ саҳм гузошта истоданд. Барои мо нерӯгоҳи барқи обии Роғун на танҳо барои ҳамчун як лоиҳаи муҳим, на танҳо барои беҳтар кардани шароити зисти ҷумҳурии Тоҷикистон, аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ҳамчунин барои кишварҳои минтақа Осиёи марказӣ мебошад, ки онҳо имконияти ворид кардан воридоти қувваи нерӯи барқи сабз дастрас мешаванд. Итминон дорем, ки ҳамкориҳои пурмаҳсули мо дар оянда низ идома ёфта ба аҳолии Тоҷикистон, ба сокинони Тоҷикистон боз беҳбудиҳо меоранд. Thank you so very much. душанбе шаҳри орзуҳо бо талош ва нигоҳи созандаву бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва дар заминаи ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо пойтахти кишвар Душанбеи орзуҳо ба хонаи умеди ҳар як тоҷикистонӣ табдил ёфтааст. албатта ин ҳама пешравиҳо дар қалби Тоҷикистон Душанбеи диданӣ орзуву ормони чандинсолаи миллати тамаддунофари тоҷик буд, ки имрӯз зери сиёсати дурандешонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо муяссар шудааст. шарҳи Ҷаҳонгир Сафарализода. шаҳре дар меҳвари қуллаҳои бузург,
атрогину пурнакат ва зебоу чароғон, шаҳри гулҳо, шаҳри меҳру садоқат, шаҳри сулҳу ваҳдат ки гулҳои рангорангаш зиндагии моро зебу зинат бахшидааст, имрӯз ба чаманзори пургул ва бӯстони нозанин табдил ёфтааст. душанбе шаҳре аз шоҳкориҳои истиқлол, хонаи умеди тоҷикони ҷаҳон, мазҳари муҳаббату садоқат, макони дӯстдоштаву амн ва шаҳре аз ормонҳои миллати тоҷик аст. ин шаҳри афсонавӣ яке аз дурахшонтарин ва сабзу гулафшонтарин макони сайёҳӣ барои ҷаҳонгардон мебошад. таи солҳои охир душанбе бо имконоти муосир, симои диққатҷалбкунанда ва шароити пешрафта ба шаҳри ҷолиби ҷаҳон табдил ёфт ки имрӯз таваҷҷӯҳу боздиди сайёҳони хориҷӣ ба он рӯз аз рӯз афзун мегардад. Ассалому алайкум, ман Шарон аз Нигерия. Тули чанд сол аст ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунед? 9 сол. душанберо чӣ гуна дарёфт? О, Душанбе кушру. Beautiful. Душанбе заридебо. ما از انگلیا هستیم. در اینجا 11 سال بودیم. زندگی کردیم. ها با ما دوشنبه بسیار مقبول است با ما. مخصوصا شهر دوشنبه لیکن بهار دوست می‌دارم برای اینکه بسیار زیبا است، بسیار سبز، همه درخت‌ها میشکفند، بسیار زیبا است. منظره‌های خوشرو دارد. ها دوست می‌دارم. نام شما؟ نام من کیتی. با تاجیکی کیمیا. گل‌ها که هست در شهر دوشنبه، لاله‌ها خیلی زیبا هستند. دوست می‌دارم. اگر شما منظره خوشرو کوهستان اگر این خیل دوست می‌دارید، کوهستانی ها این خیل اینجا با بیایید برای اینکه کوهستان زیبا هست اینجا. 93% تاجیکستان کوه هست با فکرم و جای زیبا است. مخصوصاً بهار. سلام تاجیکستان. Welcome to Tajikistan. душанбе дар ҳама фасли сол сарсабзу гулпӯш аст. тамоми гӯшаву канори онро гулҳои зебову ҳамешасабзу мавсимӣ назаррабо кардааст. сайругашт дар хиёбону кӯчаҳо ва гулгашту боғҳои душанбе ба ҳар нафар рӯҳу илҳоми тоза ва нерӯю тавон мебахшад. ман ҳусейнов асомиддин аз ноҳияи восе деҳаи кадучӣ. аҷаб шаҳри дилорои душанбе, хаёлам зеби дунёи душанбе чандин сол пеш гуфта буд, лекин ина ҳами гӯё ки амирам дирӯз гуфтааст. и албатта заҳматҳои ҳами ҷаноби оливу рустами эмомалиай. ҳар як қадаме ки дар шаҳр менеҳӣ зебову зеботару бо зеботар метавад. мо бисёр изҳори миннатдоригӣ мекунем ба роҳбарияти давлат ки ин қадар хушбахтиҳо, ин қадар ободию зебоиҳо, ин қадар мардум дар осудагӣ, дар як зиндагии бисёр зебову хурам умр ба сар мебаранд. оромӣ беҳтарин коре ки пешво кардааст, сарзамини тоҷиконро боғу бӯстон кардааст. садҳо ташаккур барои ин қадар меҳнати софдилонаву самимонаи ин шахсиятҳои таърихӣ. Душанбе шаҳри хушрӯ, шаҳри зебо. мо раҳмат мегем ба ҳамин эмомалӣ раҳмон ки ҳамиқа шароитҳоро ба ҳамин одамон муҳайё кардааст, қадри қимати модароро буланд кардааст. мо ҳамин бисёр миннатдорем. ҳазор раҳмат ба эмомалӣ раҳмон ки зиндагии нақ, зиндагии тинҷ. мо беҳад миннатдорем. доимо дар болои сари мо бошад. шукрона мекунем ки ҳамин тоҷикистони мо ҳамиқа тинҷу ором аст ки мо ҷое ки бурем тамошо мекунем, тинҷу ором аст. душанбе як гулистони рӯи ҷаҳон шудааст. дар ҷаҳон дигар хеле шаҳри зебо нест. имрӯзҳо боғу гулгаштҳои пойтахт намои тоза дорад ва бо истифода аз маҳорати волои касбӣ гулпарварон ҳар як қитъаи ба зиммаашон бударо бо тарзу усул ва дизайни нав гулпӯш карда барои бошандагони пойтахт имконияти хуби истироҳатиро фароҳам овардаанд. анҷоми чунин тадбири сабзкорӣ ба маркази пойтахти кишвар шаҳри душанбе зебогии бештар зам намуда ба макони сайру гашти шумораи зиёди сокинону сайёҳон табдил ёфтааст. سلام، نامی من اد است. من از انگلیس هستم، لیکن 10 سال زیاد در همین جا زندگی کردم. از تمام جایهای معقول ترین در تاجیکستان همین
کوهستان است. من اونجا دوست می‌دارم. خیلی تمامی تاجیکستان دوست می‌دارم. لیکن کوه‌ها با من خیلی معقول هستند. آب و هوای تازه، کوه‌ها، کوه‌های بلند، جای معقول ترین با من. حوض بهار است. همه طرف سبز است. درخت‌ها زیبا هستند، نوگی کوه‌ها برف است و این با من خیلی معقول است. گل‌های به حد خوشرو هستند. هم اگر طرف ادیرها می‌روید، همه طرف سبز است، حوض بسیار معقول. бо такя ба таваҷҷӯҳ ва имконоти фароҳам буда масъулини боғҳои пойтахт тадбирҳои хуррамгардониро вусъат дода баҳри ба шаҳри ҳамешасабзу ҷолиб табдил додани душанбе талош меварзанд. гулҳо чун ҷузъи ҷудонашавандаи табиати зинда ба нигоҳубин ва таваҷҷӯҳи хос ниёз доранд. барои хуб нашу намо кардани гулҳо кормандони боғу гулгаштҳо ба таври шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд, ба шаҳр зебоӣ мебахшанд, манзараҳои дилфиреб бунёд мекунанд, то фазои мусоиди фароғату истироҳат ба сокинону меҳмонон таъмин гардад. ман саидва умеда бовар кунед ин гуна фазои орому ободу зебогии ин шаҳрро мебинам. خیلی حلاوت میبرم که در این گونه شهر پایتخت زندگی میکنم و کار فعالیت میکنم. من خیلی شاد هستم که شهروند تاجیکستان هستم و شهر ما روز تا روز زیبا و آباد و گلگل شکوفان شده ایستاده است. ما در این روز استراحت با اهل فرزندها، اهل عائله به تماشای گلی لاله آمدیم و ما مینداری خود را به رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بیان میکنیم. ما خیلی شاد هستیم که اینقدر آبادی ها شده ایستاده است و باز هم از این باز زیباتر می شود شهر دوشنبه ما. шабонга манораву иморат боғҳои фарҳангию фароғатӣ фаввораҳои шуху дилангез биноҳои баландошёна ва кӯчаву роҳравои пойтахти мамлакат бо чароғҳои замонавӣ ва рангомезии хос таби ҳар бинандаро болида мегардонад. фазои ором ва хушнудии сокинон мояи таваҷҷӯҳи эътимоди оламиён гардидааст. симои душанбеи муосир комилан диққатҷалбкунанда шуда зебогии он чун мӯъҷизаҳои табиӣ дилхоҳ нафарро мафтун мекунад. дар рейтинги амтарин шаҳрҳои олам мақоми сазовору соҳиб шудани душанбе мояи ифтихору сарфарозӣ буда боз ҳам заҳмату талошҳои хастанопазирро талаб мекунад. душанбе шаҳри сулҳу ваҳдат, шаҳри сабз, шаҳри дӯстию иттиҳод аст. сайругашт дар кӯчаҳои шаҳри душанбе барои ҳар як нафар писанд меояд. сарфарозии мо аз шаҳри шукуфон аст. имрӯз дар шаҳри душанбе мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷаҳон оид ба велосипедронии кӯҳӣ баргузор гардид. ҳадафи ин мусобиқа оммавигардонии ин навъи варзиш, ҷалби сайёҳон ва таҳкими нуфузи Тоҷикистон ҳамчун созмондиҳандаи чорабиниҳои бузурги байналмилалӣ маҳсуб меёбад. гузориш дар ин хусус. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон бо мақсади омода намудани варзишгарони муваффақ ва дарёфти чеҳраҳои нав барои иштирок дар мусобиқоти сатҳи баланд, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, баланд бардоштани маҳорату малакаи варзишии иштирокдорон, муаррифии фарҳангу тамаддун, имконияти сайёҳӣ ва оммавияту солимгардонӣ дар шаҳри зебои Душанбе, ҷоми ҷаҳонии дучархасавори кӯҳӣ дар шаҳр нави элиминатор доир гардид. ҳадафи ин мусобиқа оммавигардонии нави варзиш, ҷалби сайёҳон ва таҳкими нуфузи Тоҷикистон ҳамчун созмондиҳандаи чорабиниҳои бузурги байналмилалӣ мебошад. пеш аз оғози рақобатҳо маросими бошукӯҳи ифтитоҳи ин чорабинии муҳими байналмилалӣ баргузор шуд. масъулин қайд намуданд, ки баргузории ҷоми ҷаҳони дучархасавории кӯҳӣ дар шаҳр рӯйдоди таърихии варзишӣ барои кишвари Тоҷикистон буда, бо ибтикори бевоситаи роҳбарияти олии кишвар роҳандозии чунин чорабиниҳои сатҳи баланд ба ҳақиқат табдил ёфтанд. Тоҷикистон дар баробари мизбонии чорабиниҳои байналмилалии сиёсиву фарҳангӣ чанд соли охир мизбони як қатор мусобиқоти варзиширо низ бар уҳда гирифта, сарбаландона аз иҷрои он баромадааст. ҳамакнун 120 варзишгари беҳтарин аз 40 давлати ҷаҳон дар қалби Тоҷикистон барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош мекунанд. қобили қайд аст, ки пойтахти азизи кишвармон шаҳри зебои Душанбе бори аввал мизбони чунин як мусобиқаи ҷаҳонӣ мегардад ва Душанбе дар баробари шаҳрҳои Ливени Белгия, Алени Олмон, Сакарияи Туркия, Сан-Паулуи Бразилия, Афинаи Юнон, Барселонаи Испания ва инчунин Ченнаи Ҳиндустон мавсими нави ҷоми ҷаҳонии дучархасавории кӯҳӣ нави элиминаторро оғоз менамояд.
риштаи ҷӯшархасавурии элиминатор рӯҳи ҳаяҷоновар ва рақобатии ин нави варзишро таҷассум мекунад ва шаҳри душанбе бо манзараҳои зебо ва фазои гарму меҳмоннавозонаи худ майдони беҳтарин барои баргузории чунин як чорабинӣ бо нуфуз мебошад. қобили қайд аст ки мусобиқаи мазкур ду рӯз 12 ва 13 апрел дар тоҷикистон ба нақша гирифта шуда дар рӯзи гузашта варзишгарони навкор баромад намуданд ва имрӯз бошад беҳтаринҳои ҷаҳон дар талоши ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ хоҳанд буд. бояд гуфт ки миёни варзишгарони касбӣ мусобиқа дар намуди мунҳасир ба фарди элиминатор баргузор мешавад. Пойгаи кӯтоҳ, пуршиддат ва фание ки дар он ҳама чиз дар касри аз сония таъин мешавад ва як гардиши иштибоҳ метавонад ба қимати аз даст рафтани пирӯзӣ тамом шавад. чанд соли охир дар кишвари азизамон мусобиқаҳои муҳташами варзишӣ дар риштаи дучархасавурӣ роҳандозӣ гардид ки дар он роҳбарияти иттиҳоди байналмилалии дучархасавурӣ низ иштирок намуда қаноатманд гардиданд. дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе имрӯз дар пойтахт мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷаҳон оид ба велоспоронӣ дар Кӯсор баргузор гардид. имрӯзҳо мо шароити баргузории чунин як чорабиниҳои сатҳи ҷаҳониро дорем. ин далолат аз он медиҳад ки инфрасохтори тоҷикистони азизамон шаҳри душанбе барои баргузории чунин як чорабиниҳои сатҳи баланд мутобиқу мувофиқ мебошад. мо метавонем чунин як чорабиниҳои сатҳи баланди ҷаҳониро дар шаҳри душанбе баргузор карда метавонем ва ин ватани азизро, шаҳри душанберо ба ҷаҳониён зебогии шаҳр, инфрасохтори шаҳр ва тамоми фарҳанги мардуми тоҷикро ба ҷаҳониён метавонем муаррифӣ намоем. моҳон дорем 4 нафар спортсмен, 2 нафар духтар, 2 нафар писарбачаҳо. این پسر بچه ما آسیب قطنشگی هندوستان رفتگی پریزور شومدگی بچه‌ها خودم به ازبکستان به همیشه به چمپیون شدگی بچه‌ها واردگی می‌کنم همیشه بر رحمت تاجیکستان اکتیو کار کردن منطقه با یونلیشش هم شدن شدن رحمت جدا هم زور شوس است اومد موفقیت تلم کنیم تاجیکستان خلقش به ملتش به رحمت میندار ما هدف این مسابقه آموزگاردانی این نوع ورزش جلب سیاحان و تحکیم نفوذ تاجیکستان همچون سازماندهنده چهاربینی‌های بزرگ بین‌المللی میباشد. ولاسپید دوام 2 عصر است که در مملکت‌های جهان استفاده برده میشود. آن یکی از نمودهای نقلیات سیار و با اعتماد بوده از جهت اکولوژی تازه میباشد. همون زمان استفاده آن به محیط زیست و حفظ سلامتی انسان مساعدت مینماید. از همراه بودن با محفل‌های ورزشی ولاسپورانی برای خود این تجهیزات را خریده همه روزه برای بهتر نمودن سلامتی آن را استفاده میبرند. طبق معلومات متخصصان ساحه طب مشغول شدند به دوچرخه‌رانی برای سیستم عضوهای عصب و برطرف نمودن وزن زیاد خیلی هم مفید است. اینچنین مشغول شدند به دوچرخه‌رانی و بهتر نمودن رژه خواب، فعالیت عضوهای هاضمه و ایمونیتت مساعدت نموده بهترین اصول لاغر شدن می باشد. در جماعت چوریکورون ناحیه رودکی از جانب کارمندان وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و زیر ساختارهای آن معرکه نهالشنانی برگزار شد. این چهاربینی در دایره برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 روی دست گرفته شده است. ابراهیم نظرالزاده گزارش می‌دهد. яке аз чунин иқдомҳои созанда ин татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мебошад ки бо мақсади шинонидани дарахту бутаҳо дар саросари кишвар пешбинӣ шуда ба коҳиш додани газҳои гулхонаӣ, барқарорсозии ҳолати экологии ҳавои атмосфера, нигоҳдории устувори тавозуни табиӣ ва мутобиқшавӣ ба равандҳои тағйирёбии иқлим нигаронида шудааст. бинобар ин дар ҷумҳурӣ ҳамасола маъракаи дарахтшинонӣ роҳандозӣ мешавад ки аз ҷониби хурду калони аҳолии кишвар мавриди дастгирии ҳамаҷониба қарор гирифтааст. дар ҷамоати чорякарони ноҳияи рӯдакӣ аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бо зерсохторҳояш дар масоҳати 30 гектар замин 20 000 бех дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шудааст. طبق نقشه تا آخر سال 2025 در مجموع از جانب وزارت با 50,000 بخ رسانیده می شود. گفته شد که اقدام دسته‌جمعانه ما برای درخشینانی که از هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برمی‌آید ثمره نکو خواهد داد و با این راه نیز در سرسبز و مصفا نگاه داشتن طبیعت سهمگزار خواهیم شد.
дар пасманзари тағйирёбии иқлим ва эҳтимоли паёмадҳои ногувори он ба табиат ва зиндагии инсоният ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста барномаву қарорҳои саривақтиро ҷиҳати беҳдошту ҳифзи муҳити зист қабул мекунад. дар доираи барномаи давлатии кабудгузоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон ки то соли 2040 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис гардидааст, вазорати морӣ ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша бо муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар дар ҷамоати чорякораи ноҳияи рудакӣ соли 2025 50,000 бех банақша гирифта шудааст, то айни ҳол 20,000 бех шинонда шудааст. бояд қайд намуд ки 30 гектар замин вазорати моариф муайян карда шудааст, пурра 30 гектар замин аз ҷониби вазорати моариф таворабандӣ карда шудааст. гармшавии ҳарорати сайёра, дигаргуншавӣ бо сурати иқлим ва паёмадҳои манфии он, аз ҷумла хушксолӣ, мушкилоти ҷаҳонии марбут ба об ва офатҳои табиӣ ба зиндагӣ бо саодати аҳли сайёра ва олами набототу ҳайвонот таъсир расонида, оқибатҳои нигаронкунандаро ба бор оварда истодааст. аз ин хотир бо мақсади кам намудани таҳдиди тағйирёбии иқлим ва ҳолати ногувори ифлосшавии муҳити зист, сабзукорӣ аз ҷумла ниҳолшинонӣ ва кабудизоркунӣ дар шароити феълӣ муҳим арзёбӣ мешавад. маврид ба зикр аст ки шинонидани дарахт кори мушкил нест, аммо парвариш ва нигоҳубини он заҳмати зиёд талаб менамояд. аз ҳама муҳим он аст ки дарахтонро сари вақт об дода аз ҳайвонот ҳифз намоем. бо мақсади хуб нашъу намо кардан ва ҳифзи ниҳолон дар атрофи мавзеи мазкур хати муҳофизатӣ насб карда шудааст. дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. муваффақ ва хонобод бимонед.